ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводирони канали Libos TV. Чиқаре ки пеш мо шумода эълон кардем 10 нафар мегирем. Мо иншоаллоҳ ки 8 нафар айбайни шумо 8 нафара ҷидо кардем, гирифтем. Фақат ду каси дига мондагиай мо барои ки спец ёрдамш кунем, спец қатиҳо кор кунем, специална қатиш кор кунем. Аммо одамое ки коргар ҳастанд ва ё маълум мешаванд, сразу маълум мешаванд ки ва ё чӣ хел таланти кор кардан доранд, ҳавас доранд. Вақте ҳами кор кардан дар ҳақиқати одамо кор мекунед, шумо ҳам бинед ки завқе ки одаме ки коргарай дигаҳай, завқш тамоман дигарай ба кор, ба пешравӣ обши ки 50% ҳама одам уже тайёр мешава ки баъд занг мезанам мега ки ман кор мекунам. барои ҳамин ман ба шумо муроҷиат мекунам, бо ду нафари дига, ду каси дига мада занг бизанам ки мисол ҳаваси корӣ доранд. Мисол айбайни 100 нафар 2 нафарша мегирӣ, айбайни 100 нафар 2 одаме пайдо мешава ки мисол бовар мекунад. Хай чӣ хел пешравиҳо ҳаст, ягон камбудӣ нест масъалаи пешравида. Масъалаи боварида мо гап намезанем ки ҳай биен шумо бовар кунед ки иҷода суми нағзам кор кардан мешава. Лекин бе меҳнат, бе хондан, бе омӯзиш намешава. Бе омӯзиш намешава. Барои ҳамин кадоме ки мисол ҳамид охмада занг мезанед ки мисол ба командатон моро хуш кун, шумо пеша ки тайёр бошед, боварӣ дошта бошед ки шумо метонед айудаи ҳамин кор баромада. Чӣ ба ки ин кор бизнес аст. Ҳамин чӣ хеле ки як чиза мегирӣ, як ҷои дигада камтар қимат мефурӯшӣ, ҳамин фабелик ҳам ҳамин хеле. Яке ҳамин одамо фикр мекунад ки о фабелик ман даромадам, тамом дига иҷа ман бор мегирам, қарздор мешавам. ҳамин хеле гапҳо бисёранд. охир вақте ки дар дигар бизнесам бошӣ, ҳамин чизи хита гирифтӣ, ҳамин фоидата гирифтӣ, расход кардӣ, фоидата гирифтӣ, кирта харидӣ, пӯшок харидӣ, ҳар чиз харидӣ, суми оборота ки гирифтӣ, расход кардӣ, албатта қарздор мешавӣ. баъд компания фабрик шуморо сум намета, безналичи бор намета ки қарздор шед. ҳамин боҳонаи одамое ки мисол кор кардан наметонанд, намехоҳанд, ӯ дар дига бизнес чанд ҷо дамхелӣ кардагӣ, қарздор шудагӣ. барои ҳамин гапа баровардагӣ ки мисол мо қарздор мешем, ҳо на ки дугона ки қарздор мешавӣ, сумта ки расход накардӣ, хушва ки ҷамъ кардӣ, бо қарздор намешавӣ. баъд компания фабелик суми шуморо касса мекунад, худаш фоидаи асосии шуморо касса мекунад, дар намуди бонус мета. вақте шумо занг мезанед, мода занако телефоно мебардоранд, мардако нестанд. вақте ки омад барами 250 сомон аъзо шудагӣ, бози товарооборотиш 20,000 сомон ай. яъне товарооборот маъно ки гирифтай фурӯхтай, 5 сомон дай дар болош фурӯхтай, 6 сомон дай, 10 сомон дай фурӯхтай, ина сумаш ба 20,000 сомон расида ки мегам ма дар ягон бизнес ҳамин хел муваффақ шудагӣ набудам. ина чизои фабелик ҳама чизошон хадавояй клиент доранд, мисол дастрасанд, арзон ки ҳастанд, любой кас харида метавонад. Аз ҳамаи духиёш крем дора, барои любой чиз ҳаст, барои рӯ ҳам ҳаст, барои нахел чизо ҳастанд ки занакода маълума. ин нахел чизо. ин ҳозир бо мо як ташаҳҳуй мекунем пеши шумода. ин чӣ дошта бошад? мана ин чӣ бошад? хай шумода баъд дар комментария бинависед ки ин чӣ чиз бошад. ҳамаи чизо дар компания фабелик арзон. яъне барои чӣ ман ин гапи арзон гуфтаистам? барое ки шумо тез гирифта фурӯхта, бо касе ки як раи фурӯхтан дора, бо раи командасозӣ, мисол команда сохта ки ҳам наметонем, шумо метонед ки аями фоида бинед. ҳамин 250 сомони шумо 400 сомон мешава, дар болош 5 сум 10 сумак мемонӣ, 450 350, ҳар кас ба таври худаш. ина ҳамаи чизо шумода маълума. бо дар бораи фабелик чӣ гуфтанем? дар бораи фабелик гуфтанем ки одамое ки мо гуфтем қатишон специална кор мекунем ва ё уже пеш рафтан. пешишона директор шид. ҳозир директор шид, старши лидерӣ насиб боша, мо шумода чӣ хели сум гирифтаншона ина каталоги дигада нишон медиҳем ки
чхел сумктеса. Ина ҳоли бо 2-3 рӯз пас каталоги нав мешава. Вақти каталоги нав шид, бо мо шумода як видео дигар, ролики дигар кадан мепартоем, барое ки якмин одамое ки дар бонувони Фаберли, бонувони командаи мо кора сар кардан, уже 55,000 мегиранд. мо ҳамрам навор мекунем, шумода мепартоем ки чхел ҳам бо 55,000 мегиранд. ами ролика ма барои одамое кадистам ки ва ё мисол сум надоранд, зиндагишон сатҳшон пастай, намедонанд чӣ кор кунанд, суми калон надоранд ки оборот кунанд. барои ҳамон ами видеоро ма кадистам ки шумо тамошо кунед, ягон каса гӯш накунед. ана биёен занг бизанед, ду каси дигатонам мо мегирем, спец қатитон кор мекунем ки касе ки қати мо ҳамкорӣ мекунад, вай обязательно рекламош мада бепул мешавад. рекламое ки мисол шумо мегирен, ай чи ай дигар ҷо мехарен, вақте ки бар командаи ма хуш мешен, рекламаи шумо тамоман бепул мешавад. Тамоман. мисол кай мехоҳӣ, масъалаи одам ёфтандам ёрдам мекунем, масъалаи кора чхел сар кардан, омӯхтан, ҳамаи ҳамёро мо ба шумо ёрдам мекунем. якта. ин чизое ки ҳозир нами духиёи ки шумо дидестен, ҳамё заказ мешаванд, ина коробка қати меоянд. коробка қати мо мегирем, ҳамёра клиент доранд, оста клиентҳои шумо пайдо мешаванд, ҳамёра ай дасти шумо мегиранд. клиентотон одамое ки як меган мо кор кардан наметонем, баъзетам хеле гап мезанӣ, не ки ҳавас дошта бошӣ ки биё мо ёдат метем, кора ёдат метем, ҳаваси сахт дошта бошӣ, ҳама одама да занг бизана, ҳама одам бо ёд мегира, ҳама да зур мешава. ман хай номи ёра намедонам, аксарияти ёра шумо медонед. амиам нами соҳиби ҳами чизоам як рӯз ба 250 сомон кора сар кардагӣ буд. ина чини 6 каталог да директори компанияи Фаберликан ки ақибшон бо 100-200 нафари дигар озод кор кардестай. шумо ҳам метавонед ки дар як рӯз ҳам хеле дар мобайни ним сол, як сол команда бисозем ба хутуна бо ёрдами мо. ман дар видеои пешина гуфта будам ки одамои муваффақа ман ёрдам мекунам. одамое ки мисол ҳаваси сахт доранд, ҳавас ай ҳама чиз да болоай, фақат шумо занг мезанед ба нияти нек, ба номи худо гуфта кора сар мекунед, сартон ахар мекунед. ин кор ҳамин чхеле ки мисол як картара мегирӣ, айҷа уҷада мефурӯшӣ, ҳам хеле ягон қинӣ надорад. метавонед ки занг бизанед. ман ҳам кадом одаме ки ҳаваси сахт дорад, ҳамуро ман командам да мегирам, спец қатиш кор мекунем. ина марҳамат бинед. ҳама ҳам чизои Фаберли ки дидестен, ё аксариятон да маълума, лишна ман намешиносам ёра чиян, не ки медонам ки да барои ҳама хонумоа, барои занакоа. боқӣ сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. ду касе ки мехоҳад ки дар оянда пулдор шавад, як сол пас, ин ҳозир моҳи ки январ астай, моҳи декабрда худаш полин рост нагӯяд ки ман як вақт бепул будам, худаш нақл кана мекуна, мисол публично нақл кана бикуна, накуна, ҳеҷ гап не. мо ҳамин 10 нафара иншолло ба амри худо ба ҳамаи чиз бурда мерасонем, ба ҳамаи чизе ки дар коршай, дар зиндагиш дар коршай мебарем, мерасонемш. фақат ҳавас дошта боша, тамом. ҳаваси кор кардан, мисол дар Фаберлик чхел ҳавас нест, барое ки ҳамин чизо занакода дар корам, ҳамин духтаро ҳамин чизода чун ҳавас доранд ки дошта бошанд. вақте ки шумо ҳамин кора сар мекунед, ҳамаи ҳамин шумо да бепул меғалтанд. ҳам худат истифода мебарӣ, кадом намуди шабухои истифода мебарӣ, ҳам сум кор мекунед, ҳам бонусакотон ҷамъ мешавад. бонусакотон як ҷоя ҷамъ мешавад. як рӯзда шумо ҳамаша як ҷоя карда компания шумода мета. ин хел кори ман мисол кор кардагӣ ҳастам да чандин компанияҳое ки ҳамин сетевое ҳастанд кор кардагим, лекин надидам ки чени ҳамин компания чизош арзон, таваррувотш осон бошад. боқӣ сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. битонед ҳамин ролика ба шиносотон тақсим кунед ки шумо ҳам дар ҳамин кори савоб куш мешед. як кас ҳамин ролика мебинад, кора сар мекунад, шумо ҳам савоб мегиред. боқӣ бо мегум сарбаланду обод бошед. худоҳофиз.